дилрабо дар 27-солагӣ ба барномасозӣ ва ороиши графикӣ шурӯъ кардааст. ӯ метавонад дар идҳо модарашро бо кортҳои таҳия кардаи худаш табрик кунад. Фотошоп. барномаи фотошопро омӯхтам. ҳамааш фаҳмост. бештари корҳоро дар ин барнома омӯхтам аллакай. орзу дорам ки шифо ёбам. Мечта, чтоб я вылечилась, была здоровая. дилрабо мехоҳад соҳиби кори худ шавад ва зиндагии модарашро, ки тамоми ин солҳо ӯро кӯмак ва табобат мекунад, осон намояд. У меня просто ближе мамы никого нету. наздиктар аз модар касе бароям нест. ҳарчанд амаку хола дорам. модар бароям муқаддас аст. ҳар куҷое бошам бо ман аст. агар каме нотоб шавам, ҳатман кӯмак мекунад. модари дилрабо ҳамагӣ як фарзанд дорад. тамоми талоши худро ба он равона дорад, ки тавонад духтарашро ба зиндагии мустақил ва бидуни модар омода кунад. сол рафтаи суд аз худам мана ин 66-67 ба баромадагӣ фикр мекунам, ки бисёрӣ баъди ман чӣ мешаду чӣ кор мекунаду ҳана. масъулини созмони ҷамъиятии ирода, ки бо волидону кӯдакони дорои дар худмондагӣ кӯмак мерасонанд, ҳоло бо роҳандозии як лоиҳа мехоҳанд ба ин гурӯҳ ҷавонон мустақилона ва бидуни падару модар зистанро омӯзанд. ин мавзӯъ барои бачаҳои ба камолрасидаи аутизм доғ аст. яъне чӣ тавр беволидон бояд зиндагӣ кард. чизҳои оддиро, масалан ба мағоза рафтан, нақлиёти ҷамъиятиро истифода бурдан, хӯрок пухтан ва дигаронро ёд гиранд. дар айни замон кӯдакон бояд танҳо набошанд, ба ҷомеа ворид шаванд. Когда родители живы, когда родители рядом, они уже научились жить самостоятельно. масъулин мегӯянд бо ин ки ин ҷавонон мушкили зеҳнӣ доранд, аммо ба мисли ҳар ҳамсоли дигарашон онҳо ҳам орзуҳои зиёд доранд, ки амалӣ карданашон бидуни кӯмак барои онҳо мушкил аст. сабақхонашонро дидан ҳамин мехоҳанд, ки масалан оянда оиладор шаванд, оянда ба ягон ҷо кор дороянд ва мо ҳам ҳамин мехоҳем, ки масалан ки оянда ягон ҷо инҳоро кор гира ва дар ҳамон ҷо кор кунанд ба ҳайси масалан компютер шикли дизайн. ҳамаи инҳо чӣ гӯем фантазияи бой доранд. акбар кулдашеви 24-сола гирифторӣ дар худмондагӣ аст ва дар муошират бо атрофиён мушкил дорад. мусиқиро дӯст медорад ва худомӯзӣ мекунад. мехостам ки дастаи мусиқӣ ташкил диҳам, на танҳо рок, балки джаз, банд, хип-хоп. дар тоҷикистон хонаводаҳо маъмулан кӯдакони гирифтори бемориҳои асаб аз ҷумла аутизмро пинҳон медоранд ва онҳоро дар ҷое сабти ном намекунанд. аммо расман дар кишвар беш аз 200 нафар бо беморӣ дар худмондагӣ ба қайд гирифта шудааст.